Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азизи ман, раҳмат барои дастгиритон, барои пурсидано, барои комментариҳои беҳтарин. Саломат бошен ки бо мо ҳастен ва мехоҳам ки барои шумо, барои занҳо як кора пешниҳод кунам. Кор дар ширкати Атомия. И барои занҳо як кори беҳтаринае ки дар хона нишаста кор мекунад, вақти муайян надора, диплом ягон забони дигар донистан лозим нестай. Дар кадом шаҳре ки бошен, дар кадом давлате бошен, шумо ин кора пеш бурда метонен. духтаро дар Европа бошен, дар Осиё бошен, шумо метонен кора пеш бурда. Кор беҳад осона. духтаро бал надора ки ҷада балотон бисӯза, званиётон намеғалтен. Кор ҳамияе ки духтаро дар як сол 2 маротиба харид мекунен тамом. ҳар моҳ ойликтон аз 100,000 рубл боло мегирен. поёне беҳад кор тариқи онлайн осонае. Амхи дар ҷои нишастагитон шумо медуроен кортона ҳал мекунен, мебуроен бо кори хонара успед мекунен. номеро ки дар рӯи экрана духтаро номерода нависен. Ами хоҳараки ман Оимгул ҳамаша барои шумо мефаҳмона, регистратсияш бесплатния барои шумо меҳнат када мефаҳмона, ҳамроҳи худаш кор мекунем. боз як-ду суханҳои беҳтарин дорам барои шумо гӯш кунен. чӣ хел тарзи кор кардан, чӣ хел маҳсулотҳои беҳтарин шона барои шумо пешни بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس. дӯстони азизи ман, тарзи тайёр намудани як намуд ширинӣ болаззат барои шумо пешниҳод мекунам. ин шоколадни пирожния ба мо лозимай 8 дона тухм. тухми калон бояд бошад духтаро, ба 8 дона тухм, баъд 10 қошиқ шакар, 9 қошиқ орд, ҳамаш пурпурай духтаро, қошиқҳои калон пурпур, орд пур, шакар 10 қошиқ шакар, як пачка разрыхлитель, як пачка какаои кент. баъд агар дар дигар ҷо ҳам бошен кен набошад, какаое ки шумо худтон истифода мебарен барои пухтантон, хушрӯвае ки мисол шоколадни хушрӯ мекуна, таъмаш нағзай, ай ҳамун истифода барен, фарқ надора. дар Тоҷикистон ами кен нағзай духтаро. баъд дар градуси 180 градус мемонен дар мобайни духовка. агар ки дар духовкаҳои одил пазен духтаро, кадоме ки одил дошта боша, чӣ мекуненша, дар ҳамон мобайн мемоненша, дар 180 мепаза, дар 18 минут дар духовка мепаза. болоша 5 минут пеш ай пухтан болои духовкаро мекушен, поёнаш таспон меиста. 18 дақиқада мепаза дар духовкаи одилай. дар духовкаҳои калони хеле дарунаш кушода шумо то пухтанашам хеле маълум мешавад. 30 дақиқада мепаза. какао ҳамроҳи орд, разрыхлитель, какао ҳамаша аралаш карда бо элак бехта, намихел бо лопатка кофта меистем, барое ки ҳам элакча мебези. бинен какао хеле куллача мебурора, ҳам ягон хел сахтак мебурора. агар элаки накунем дар даруни тестамон вай об намешава, меиста. барои ҳамин мо ҳам хеле элакча карда мебинем. бинед чанқа мебуроя, мепартоем вайша. намихел какао бо воздушнӣ мешава ҳамроҳи орд, кофтандам тез ҳал мешава. тухм бо шакар ҳамихел 3 тақсим мекунем шакара, 10 қошиқ шакара 3 бор хел мезанем, камтар бо меандозем, шакар бо мезанем, ҳамихел то сафед шудан шад духтаро.
вақте сафед шуд ғафз мешавад. Миксер слаби боша бисёртар мезанем ки то сафед шудан ша. Дарҳав сафед намешавад миксерое ки камтар обороташ сиз боша. Баъд охир дабинен 2 қошиқ равғани ҳамихе алейна ҳамроҳ кардам. охире ки ҳамаша ҳамроҳ карда будам, ҳамихе камтар мекунем, тамом ҳамроҳ шуд, ҳамаш аралаш шуд. Баъд дар лист пергамени коғаз мондам, анамхел рехтам тестаи тайёркардагимона. тухмои майдача боша духтаро шумо зиёд бигирем, барое ки ман 8 дона тухми калона фақат истифода мебарам дар пухтупаз. Ҳамеша тухми калон ки портсияро хушрӯ мекунад. Ина бинен чӣ хел мягъ ки мебиёяд, бисквитш беҳад нежни мулоим омадагиай. баъд мо бисквита дutta мекунем, кремша тайёр мекунем. иҷода духтаро ман идав қаймоқҳои ки сливки мегем сатилода нишон дода будам, ай ҳамун 35%-аша гирифтам. удав 33 буд, идав 35-ша гирифтам. Бинен чӣ сахтакай. Амхе ба 1 стакан шакар 200 грамм қати ним кило қаймоқа ма ним кило иҷода амхел лат мезанам бо ҳамроҳи қошиқ шакарша амхел ҳамроҳ мекунам. дар морозилник мемонам я 15-20 дақиқа меиста. баъд мегирам ба миксер мезанам. Крем сахта ки хушрӯ меша. анам хел духтаро бинен крем. баъд ба миксер ки лат мезанем, тезда сахти объёмдор мешавад. боз сгушони молоко ҳамроҳ мекунем. анам хел сгушони молокоро ҳамроҳ кунем, бо лаззаташ дигартар мешавад. И крем ҳозе тайёр дорам қаймоқ барои фақат даруну болошай. И қаймоқ барои ами ороишиш нестай, фақат барои креми даруни пирожния духтаро. боз бо креми шефдукат қати ма камтар бо қаймоқ ҳамроҳ мекунам. ай қаймоқ не бо дигаҳи қаймоқи дига пешина дорам. ай вай ҳамроҳ мекунам, барое ки вай сливки айваям креми шефдуката камтар ҳамроҳ кунӣ. ягон чиз крем бо дигаха меша таъмаш. ва ҳам ба гулмонида осон мешавад. Шефдукат барои гулмонӣ беҳад хушрӯай ва мисли дилалай, но маззаш дигартарай камтар. Ширинаки хеле зиро дилала чем пешинаш болаззаттар нестай духтаро. анам хел пирожниро ду тақсим мекунем, баъд крем мекунем. камтар ма сгушони молокоро бо ҳамроҳи об ҳамроҳ кардам, сироп тайёр кардам. бинен камтарак мекунем, бисёр не. раҳмати калон духтаро барои дастгириётон, барои тамошотон. Касида маъқул боша видеои ма лайк монед, беҳад миннатдор мешавам аз шумо. барои пешравии як бонуи тоҷик и беҳад фахрай ки мо занҳои тоҷикам кӯшиш кардистем ки каналҳои бо забони тоҷикӣ худмона муаррифӣ кунем, нишон диҳем ки бо як зани дигари мо бо забони тоҷикӣ ёд гира, бофаҳмад ки тарзи ҳамихел оддӣ карда, содда карда барои шумо мефаҳмонем, ҳамихел пухтупаз бикунан. барои шумо мо кӯшиш мекунем духтаро. иҷа ма вай кардам. ами 4 тарафаш 1 сантиметриша буридам ки пирожнимон ровни хушрӯ биёяд. баъд анамхел тақсим мекунамша, 5 мебурамша. обши ҳамагӣ 25 дона пирожнӣ мешавад. ровна бо чашм нигоҳ мекунам. ма ба ягон чи чай накардам. ахе ба чашм нигоҳ карда мебурамша. корчатона ҳар вақте ки буриден тоза кунем, бо бубурен ки кремош дар корча мечаспа камтар. як ҷоам ки мебарен духтаро, ҳам бамаза мешава пирожнӣ, ҳам як чизе ки мебарен мехранша раҳмат мегӯяд. ина духтаро ма креми шефдуката задам ба миксер. сахт шуд, камтар қаймоқ ҳамроҳ кардам, ҳамун сливки. баъд какао ҳамроҳ кардам ки шоколадни шавад. крему шоколадни шавад бо як видиш дигар мешавад барои даруни шоколадни. анами креми ки кабутай нишон додам, ай ҳами дар видеои пешина нишон дода будам. тарзи тайёркунишам хел мезани худаш сахт меша бе ҳичи. баъд чизе ки хоҳен ҳамроҳ мекунед дарунашда. варёнкай, сгушони молокоай. баъд ғафз меша. ман ҳамроҳ кардам сливки.
ина духтаро, пирожнимо тайёр шуд. Беҳад пирожнӣ бо лаззат, пирожнӣ ҳам намудуш хушрӯ. И крем дар ҳамаи ҷо ҳастай Тоҷикистонда фақат. Ина кремаш ҳами хел хушрӯ омад, стои ки сахтак хушрӯ меиста. Ягон чи ҳамроҳ ки кунӣ, крем бо мяхкитар мешава шефдуката. يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا инҷо духтаро мо маърака омадем. Хонаи тағои шавҳарам бо ҳамроҳи хуштоманам Қайсингулам маърака омадем. Инамҷа шиштем пирожнӣ пухта будам, ҳамиҷа омадем овардам. Инамихе духтаро, баъд як хабари хуша гуфтам шумо расонам ки тӯли 1 сол шуд шумо тамошо мекунед канали мара. Тӯи додарман монда будам, арӯсака ҳаматон мешиносен ки барои шумо беҳад чизои нағз пухта рецепт додагӣ буд. Фарзанддор шуд. Випискаша насиб барои шумо навошам мепартом, тамошо кунен. Ҳозир хабар шудем ки таваллуд шуда, бачадор шуд. Дар 14 октябр буд бачадор шуд. Барои ҳамуду 3 рӯз буд ман видео карда натонистам. Даводави ро домда будем. Коро бисёри бад буд духтаро. Ман ҳатман випискаша барои шумо навор карда мепартом. Бо мо бошен, тамошо кунен. Барои подписчикое ки беҳад хуб мешинохтанд, мепурсидан. Ина худо ба шукр ки ҳамин рӯзорам расид. Боз як бори дига ама шудем. Ба раҳмати калон оли барои табрикототон табрик менависен, ҳама ҳазор раҳмати калон. Бениҳоят мепурсиден, шумо беҳтаринен ки ҳамеша дар фикри мо ҳастен. ман иншоалло ҳамеша барои хурсандии шумо ки дур аз ватанен бисёритон, ман мехоҳам ки шуморо ҳамеша хурсанд кунам, аз ҳавою аз минтақаҳои Тоҷикистони худмон барои шумо навор кунам. Саломат бошен дӯстони азиз ки бо мо буден. Худованд ҳамеша нигаҳбонтон боша, дар куҷои набошен. Кадоме ки бефарзандай, худованд ба ҳамаи шумо фарзанд насиб кунад. ҳамаи шумо дар фарзанд я Аллоҳ. Ва ҳоли арӯсака мегум ки дар ҳами аку чилаҳай шумо дар як дуои беҳтарин тия ҳами бефарзандое ки дуо талаб мекунен. ҳамеша мо дуогӯ ҳастем. ҳеҷ вақт ноумед нашавен. Саломат бошен, дар куҷое набошен. Ман беҳад дӯстон медорам подписчикам. Ман ҳамеша дар фикри шумо ҳастам. Бо подписчикое ҳаст ки беҳад меҳрубонанд. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. фақат дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошен ки мо бо дуои якдигар месабзем. дӯстони азиз, саломат бошен. در کجا باشم گردم و نزدی تو دوشنبه امروز و فردایم در کجا باشم گردم و نزدی تو دوشنبه امروز و فردایم ای دوشنبه شهری ما نمیروم هیچ کجا با تو میمونم یک جا همه